дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. маълум шуд ки тоҷикистониён дар моҳи март чанд рӯз истироҳат мекунанд. тоҷикистон боз дар як феҳристи созмони милали муттаҳид мақоми охирро гирифт. коришиноси тоҷик гуфт сармо ба ҳосил чӣ гуна зарар мерасонад. муъмин шамсов паҳлавони қазоқро бо зарбаи барқвор нокаут кард. байден маҳдудиятҳоро лағв кард. соҳибони грин кард метавонанд вориди амрико шаванд. дар индонезия ҷонвари аҷибе бо чеҳраи инсонӣ ёфт шуд. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Тамулоева. салом. дар робита ба таҷлили ҷашни иди модарон ва наврӯз тоҷикистониён қариб нисфи моҳи мартро бо истироҳат мегузаронанд. аз федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили тоҷикистон дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон изҳор доштанд сокинони кишвар моҳи март 13 рӯз истироҳат хоҳанд кард. ба иттилои манбаъ санаи таҷлили рӯзи модар ки ҳамасола санаи 8 март таҷлил карда мешавад соли гузашта ба рӯзи якшанбе рост омада буд ва имсол бошад ба рӯзи душанбе рост омадааст ки истироҳат эълон шудааст. сокинони кишвар дар арафаи рӯзи модар рӯзҳои 6, 7 ва 8 истироҳат мекунанд, гуфт манбаъ. ҳамчунин манбаъ илова кард ки таҷлили иди наврӯз дар кишвар расман аз 21 то 24 март таҷлил мегардад, аммо имсол ки санаи 21 март ба рӯзи истироҳатӣ рост меояд, 25 март низ дар тоҷикистон рӯзи истироҳат аст. мутобиқи меъёрҳои қонуни тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, агар иди расмӣ бо рӯзи истироҳат рӯзҳои шанбе ё якшанбе рост ояд, рӯзи кории дигар низ истироҳат эълон мешавад, гуфтанд аз Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили тоҷикистон. бо назардошти рӯзҳои иду истироҳат шаҳрвандони кишвар имсол дар моҳи март рӯзҳои 6, 7, 8, 13, 14, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27 ва 28 март дар умум 13 рӯз истироҳат мекунанд. ёдовар мешавем ки соли ҷорӣ дар тоҷикистон иди наврӯз чун солҳои пешин бо шукӯҳ таҷлил намешавад. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии коронавирус танҳо таҷлили расму оин ва бозиҳои варзиширо иҷозат додааст. тоҷикистон дар феҳристи созмони милали муттаҳид оид ба тақвияти технология ва ворид намудани навоварӣ дар ҷойи 143 қарор гирифтааст, гуфта шудааст дар гузориши технологӣ ва навоварии конфронси созмони милали муттаҳид оид ба савдову рушд. ҳамин тавр дар феҳристи ҷаҳонии омодагӣ ба рушди технологияҳои пешрафта тоҷикистон бо Тимори Шарқӣ ва Комор ҳамсоя буда миёни 158 кишвари ҷаҳон дар ҷойи 143 қарор гирифтааст. дар маҷмӯъ тоҷикистон 0,10 имтиёз ба даст овардааст. дар ин феҳрист амрико, швейтсария ва бритониё пешсафанд. дар охири феҳрист Яман, Гамбия ва ҷумҳурии демократии Конго қарор гирифтанд. дар баробари ин қазоқистон миёни кишварҳои Осиёи марказӣ мақоми баландтаринро ишғол намудааст ва ин кишвар дар ҷойи 62 қарор гирифтааст. дар ҳамин ҳол Русия дар ҷойи 27, Беларус 59, Арманистон 83, Озарбойҷон 100, Қирғизистон 115-ро қарор гирифтанд. Ӯзбекистон ва Туркманистон дар ин феҳрист шомил нашуданд. директори Институти боғпарварию сабзаводкории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, доктори илмҳои кишоварзӣ Ҳикматулло Назиров дар суҳбат бо Ховар иброз дошт ки боридани барф дар ин давра ба нашу намои кишти зироат ва авҷи боғу токзор бетаъсир намемонад. ба гуфтаи ӯ дар оғози моҳи феврал ҳарорати ҳаво баланд гардида боиси гулкунии дарахтони донакдор ва гулубутаҳо гардид. аз ин рӯ ба ин дарахтон хатари камшавии ҳосил таҳдид мекунад. аммо агар ҳавои номусоид 2 ё 3 рӯз идома ёбад, он гоҳ зиёни бештар боқӣ намемонад. Ҳикматулло Назиров аз ҷумла зикр кард ки кишоварзон бояд талош намоянд то маҳсулоти беҳтар ба даст оранд. ҳамчунин дар ин шабу рӯз махсусан қисми шабона бояд дар майдони дарахтон бо маҳсулоти органикӣ аз қабили хасу хошок, навдаи дарахтон дудмониро ба роҳ монанд. дудмонӣ дар қисми шабона ба он хотир тавсия мегардад ки шабона ҳарорат назар ба рӯзона пасттар мешавад, гуфт донишманд. ҳамчунин ӯ изҳор дошт ки баъд аз бартараф гардидани ҳавои номусоид навдаҳои сармозадаи буғу токсорро буридан лозим аст. дар ин ҳолат барои инкишофи минбаъдаи навдаи наврӯида замина пайдо мегардад. инчунин гирди решаи дарахт ва токи ангурро дар рӯзҳои офтобӣ бояд чанд маротиба нарм намоянд то намии реша кам гардад.
қайд кард ҳикматулло назиров. бино ба гуфтаи донишманд дар ин рӯзҳо дар ноҳияҳои водии вилояти хатлону суғд ва ноҳияҳои тобеи марказ дарахтони мевадиҳанда аз қабили олу, гелоз, зардолу ва шафтолу аллакай гул карданд ва илова кард ки дарахтони тухмакдор аз қабили себ, нок ва биҳӣ ба сармо тобовар мебошанд ва онҳо аз ин барф зиён намебинанд. ҳикматулло назиров зикр намуд ки боридани барф ва паст шудани ҳарорати ҳаво ба зироати картошка ки дар баъзе ноҳияҳои мамлакат дар давраи гулкунӣ ва инкишоф қарор дорад зиён мерасонад. олимони соҳаи кишоварзӣ тавсия медиҳанд ки дар рӯзҳои офтобӣ қаторҳои кишти картошкаро бояд нарм кард то намнокии реша кам гардад. дар сурати зиёд будани намнокӣ картошка метавонад пӯсад. инчунин дар болои онҳо пору ва коҳ пошидан лозим аст, гуфт донишманди тоҷик. дар мусобиқаи ҳунарҳои омехтаи октагон 16 дар Алмато миёни намояндаи Тоҷикистон Муъмин Шамсов ва варзишгари Қазоқистон Давлатбек Абдуқаҳоров муҳориба баргузор гардид. барои Муъмин Шамсов ки 32 сола шуд, ин мубориза аввалин дар карьераи касбии ӯ мебошад. Давлатбек Абдуқаҳоров низ наметавонад бо таҷрибаи кофии варзишӣ фарқ кунад. ӯ барои мубориза бо тоҷик як ғалаба ва як мағлубият дошт. мубориза бо суръати тез оғоз ёфт. варзишгарон зуд ба табодули зарбаҳои сахт шурӯъ карданд. разми кори қазоқ Шамсовро ба тӯри майдон ҷавз карда, ӯро маҷбур кард ки мавқеи номусоидро ишғол кунад ва дар доираи васеъ хаста кунад. дар мобайни давр мубориза боздошта шуд. дидаи дониста ё на, қазоқистонӣ ба чашми Муъмин зад. пас аз каме таваққуф рақибон набардро идома доданд. чунин ба назар мерасед ки Абдуқаҳоров дар даври аввал пешсаф буд ва талоши бештар карда кӯшиш кард ки муборизаро ба замин барад. аммо вақте ки разми кори Қазоқистон танҳо як маротиба ҳимояаш кушода шуд, Муъмин Шамсов як зарбаи қавии ҳалкунанда зад. ҳамин тавр нахустин муборизаи касбии паҳлавони тоҷик бо нахустин пирӯзии боэътимоди ӯ тариқи нокаути техникӣ ба анҷом расид. президенти амрико Ҷо Байден фармони Дональд Трамп собиқ кишвардор дар бораи маҳдудияти вуруд ба ин кишварро бекор кард, менависад РИА Новости. Дональд Трамп ҳанӯз моҳи апрели соли гузашта фармонеро ба тасвиб расонд ки вуруди шаҳрвандони хориҷ ба қаламрави ин кишварро манъ кард. Трамп тасмимашро чунин шарҳ дод ки шаҳрвандони хориҷ ба бозори меҳнатии Амрико хатар ворид мекунанд. Трамп фармонашро то моҳи марти имсол тамдид карда буд, вале он акнун аз ҷониби роҳбари нави Амрико бекор шуд. Ҷо Байден тасмими Трампро нодуруст ва мухолифи манфиатҳои Амрико арзёбӣ кард. президенти феълии Амрико мегӯяд, маҳдудияти ҷорӣ намудаи Трамп баръакс ба Амрико зарар мерасонад, зеро аъзоёни хонаводаи шаҳрвандони Амрико аз имкони дидорбинӣ бо пайвандони худ маҳрум шуданд. ба таъкиди Байден аз сабаби маҳдудиятҳои Дональд Трамп шахсоне ки дар лотереяи солона иҷозати иқомати Амрико яъне корти сабз ба даст оварданд, натавонистанд вориди ин кишвар шаванд. бояд гуфт ки Амрико соле барои 50 000 нафар дар сартосари дунё имкони дарёфти ҳаққи иқомат ба кор дар ин кишварро тавассути корти сабз фароҳам меорад. қаблан кишвардори феълӣ фармони Трамп дар мавриди манъи вуруд ба мусалмонони аксар кишварҳо ба Амрикоро лағв карда буд. дар соҳили Индонезия як махлуқи ғайриоддӣ дарёфт шуд ки ҳамаро шокӣ кард, менависад Daily Mail. моҳигир Абдулло Нурен чун ҳар вақта машғули моҳигирӣ будааст. ин дафъа бахт ба сӯи ӯ табассум кард ва ӯ наҳанги Томро сайд кард. аммо вақте ки мард хост тӯъмаашро пок карда онро пазонад, дар дохили он 3 моҳи бачаро пайдо кард. аҷиб ин ки дуи онҳо аниқмоҳӣ буда, сеюмаш тамоман ғайриоддӣ буд, зеро моҳи бача чеҳраи инсонӣ дошт. хабари сайди моҳии инсонмонанд дар зудтарин фурсат ба тамоми Индонезия паҳн шуд. хоҳишмандони дидани ин ҷонвари аҷиб ҳам кам набуданд ва сафи харидорон низ зиёд буд. аммо моҳигир ҳамаи пешниҳодҳоро рад кард. ӯ ният дорад ки моҳиро нигоҳ медорад, зеро бар он бовар аст ки ин ҷонвар ҳамчун тилисми навест ки ба ӯ ҳатман барорӣ кор меорад. шунавандагони гиромӣ, бо умеди комёбию тансиҳати ҳар яки шумо дар ҳаминҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.